ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш J. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон ва бо дигар нархҳои кредит ҳам ҳастае. Агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, замин, мошин, ягон техника, чӣ намуд реклама ки дошта бошед, марамат сурат маълумота дар WhatsApp имо рекрем мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор аст хонаҳои тайёр ки тариқи кредит яксола ва квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе духонага ва ҳастай бо квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Бохтар ва хонаҳои фурӯшӣ бо нархҳои арзон аз территорияи Ваҳдат, Ҳисор ва Рудакӣ ва бо аз дигар шаҳру ноҳия ҳам ҳастай. Барои ҳамин навори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайкотон нагузоред ва дар комментария нависед ки чӣ хел хонаҳо ба шумо дар кор астанд. Мо дар видеои оянда ҷудо карда аз фурӯшонда пешкаштон мекунем. Хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 176 сомонӣ. Мо бошад навор асар мекунем, марамат рафтем. Якам хонаи фурӯшии назди ҳавлигии имрӯза астай дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Истиқлолият гуфтагӣ астай соҳибшум. Ҳамагӣ 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагии тайёр дӯстон азиз ки бо кришаи хона манзили рехтагӣ астай. 2 та калидор дорад ки 30 квадрат ва даруни хонаҳо обшим 130 квадрат, яъне плошади дуруни хонаҳо. 3 дар хона кардагӣ дӯстон азиз, як хонаш ремонт дорад ва 2 хонаи дигаш ремонтҳои замонавӣ кардагӣ. Ошхона, ҳоҷатхона, баня, оғӯл, анҷомхона, дегдонхона ҳама чӣ дорад. Гирди хона полни худ маҳкам, 2 та калидор, дарахтони мевадиҳандаи чанд намуд дорад. ба пеши хона мегӯяд оби канал мегӯяд 2 намуд об астае ки об ҳаст, яъне ба пеши хона ва ба дуруни хона оби менӯшиданӣ мегузарад. Падвали калон дорад ки тагшуда барои ягончи мондан ранги ошхонабори кадагиай. дар пеши хона мегӯяд мағозаҳои калон ва магазинҳои строителӣ, мегӯяд мағозаҳое ки мисол яъне стройматериал, яъне ягон чизҳои техникӣ дар наздикиш, мактаб, мағоза. Обшим хона ҳамааш шароитош муҳайё астае ки срочно мегӯяд мефурӯшем бо нархи 225 сомонӣ. ин нарх фақат дар расходи хонашона, даже ҳамин заминша мегӯяд пулша ҳисоб кардагӣ нест, не ки просто квартира мехарем, мегӯяд ҳамин хотида арзон фурӯхтаисае. пули заминша мисол даже падарка мегӯяд заминша пулша ҳисоб кардагӣ нестае. нархи хона обша ҳама чизаш каде 225 тае, боз арзон мешавад. Ягон квартира агар аз территорияи шаҳри Ваҳдат боша мегӯяд алиш мекунем. дӯстони азиз, хона, ошхона, баня, оғулхона, анҷомхона, дарахтони мевадиҳанда, ҳуҷҷатҳои хона, сертификат, обшим фармон ҳама чиш астае. ҳамашон ремонтҳои нав кардагӣ, дар тирезаҳои нав, 2 дар хонаш тайёр, боз криша мегӯяд манзили рехтагиае. хоб, ин ҳамин рақамошон астае. номери Россия позитсияни кор мекунад ва дар ин рақамошонам имо WhatsApp пайваст доранд. кадометон мехарем бо арзон мекунад, кадоме ки агар ба квартира алиш мекунад аз территорияи шаҳри Ваҳдат марамат ба раётохтона пешниҳод кунед. агар сумката гирен арзонтар мешавад. срочно мегӯяд марамат тамос гирем. дуюм хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ астае дӯстон, ки инашам қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Файзрез гуфтагӣ астад, ҷамоати деҳоти Сими Ганҷ. ҳамагӣ 6 сотиқ замин дорад ки 6 дар хона кардагӣ астае ки обсведа, 2 та дигар колодецҳои 5 метра мегӯяд, 2 колодеца барои намедонам баняи ошхонаи ҳастай ва як калидори дароз дорад. дӯстони азиз, якум этаж мегӯяд полни худ ремонт кардагӣ астад, дуюм ошинаш яке не, яъне не. обшим 6 дар хона астае, тагош мегӯяд ремонт кардагӣ астае, болош не. дар наздикии хона мегӯяд магазин, мактаб, масҷид дар наздикишае. срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ, боз арзонтара мешавад. ҳамаи шартош муайян астае ки хона обшим якум ошина полни худ ремонт кардагиай. проектҳои нав, ин хона ин ани сурати пешинаш аст. ҳозир хона уже якум ошинаш полни худ тайёрае. хоб, дӯстони азиз, ин ҳамин рақамошон аст. мегафон кор мекунад позитсия, метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг зад бештар маълумота гиред. дар тирезаҳои нав часпондагӣ, гирдаш маҳкам, обсветам дорад бе ягон таъриф. территорияи шаҳри Ваҳдат, деҳаи Файзрез ва ҷамоати деҳоти Сими Ганҷ. марамат шумо занг задем, ва ба шумо фаҳмон додем. нархи хонам қимат нестае, арзонае. марамат хонара ай даст натен, тамос гирем. агар шумо ҳамчунин хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин ки бошад, марамат сурат маълумота дар WhatsApp имо рекрем дар видеои оянда фурӯшда мегузорем. сеюм хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ астае дӯстон, ки хонаи тариқи кредит ва тариқи алишия мешавад.
хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рудаки, Ленинский район, тарафи Кирпични, Айканал боло пеши гимназия ва панҷум микрорайон. Хонаи тайёр замонавӣ бо проектҳои навкатӣ. ҳамагӣ 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона кардагӣ. Дӯстони азиз ки 2 дар хонаш уже тайёра ремонт кардагӣ аст, 1 каледор ошхона баня. хона тариқи кредит 1 сола дода мешавад ва агар кадоме ки мошин дошта бошад, мошинам қабул мекунанд, ба мошинам алиш мешавад. агар мошини шумо нархи ҳамин хона бошад, алиш мекунанд, ё ки агар арзон бошад, яъне ки болои шумо сум метиҳен. хоб агар кадоме ки сум ката мера 140 000 сомонӣ аст, бо конкретна муомила ва савдо ҳам мешавад. якум рақамошон аст, Вавилон кор мекунад ва дуюм рақамошон Мегафон аст, инашам позитсияни кор мекунад ва дар рақамон Мегафонам имо, WhatsApp пайваст доранд. дӯстони азиз, агар ки ин хона ки ба шумо ки маъқул набошад, вола ҳамин хел вариант бо чанд намуд дига ҳамин хел тайёрам доранд. хоҳен тайёршам мегиред, хоҳен коробкашам ҳаста, яъне ки чанд намуд ҳамин хел вариантҳои хона ҳастай. бо айда арзоношам ҳастай, бо айда қиматошам ҳастай. хоҳен арзонтаршам метиҳанд, хоҳен қиматаша тариқи кредит 1 сола мешавад. ин ҳамин рақамҳо дар шумо занг заред, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳанд. марамат айда садае ки хонаҳо уже кам мондагиае. чорум хонаи фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, бояд ага хонаи фурӯши аз территорияи Ваҳда дар деҳаи Истиқлол гуфтага астай соҳиб шум. 6 сотиқ замин маҳсулот астае ки 2 дар хона кардагии тайёре ки 1 ошхона, баня, ҳоҷатхона, дарахтони мевадиҳанда, гирдаш маҳкам, хай хона ремонт дорад, барои зиндагитон 100% мешавад. 6 сотиқ замин 2 дар хона, хай ин ҳамин хел сазистения. дастроҳшон мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 125 000 сомонӣ, боз арзонтарам мешавад. об светшам аст, ҳамаш мегӯяд шароитош муҳайё аст. дӯстони азиз, 125 таш мегӯяд бо муомила мекунанд, хай нами рақамошон занг зарем, бо як бори дига маълумотҳои аниқ ва пурраша гирен. акр 6 сотиқ замин гуфтага аст ки рост аст нест, ҳамин хел муомила, ҳамин хел чикадиям, бо як бори дига занг зада пурсен. рақамошон Мегафон аст, занг занен. агар шумо дам ҳамин хел рекламаҳои хонаҳо, заминҳо, мошинҳо, техника, ягон маҳсулот, ягон фирма, чӣ намуд чизое ки фурӯшӣ дошта бошем барои фурӯхтан, марамат сурат маълумот шад дар WhatsApp ё ки имои мо дарои кинен, мо дар видеои оянда эълонда фурӯшта мегӯрем. фақат аз шумо хоҳиш дорем ки ами лайка занем, дареғ надорем ва силкаи навора подлисаш кунем. панҷум хонаи фурӯши назди ҳавлигии Баҳадрон бояд ага хонаи фурӯшӣ ки тариқи кредит аз территорияи Душанбе. хонаи навбатӣ қарор дорад дар ноҳияи Рудаки, Ленинский район, тарафи Кирпични, пеши мактаби 4 гуфтага аст, пеши гимназия ва аз канал боло ва аз роҳи калон мегӯяд то хонара ҳамагӣ 700 метр роҳ ҳастае. дӯстони азиз, ягон маълумот агар нафаҳмида бошед, занг зада худатон бо пурра пурсен. ҳамагӣ 3 сотиқ замин астае ки 3 дар хона кардагии тайёр аст, зоне ки ванна, кухни, дар дуруншай, хона дар тирезаҳои нав часпондага аст ва шкатур монтаж ҳамаш кардагии тайёр аст. фақат як рангу бор мекунем, медорем зиндагӣ мекунем. боз як ҳама аз дига ҳамхели сангҳои калон, шебен, ҳамихел қум дорад барои ягон далши, ягон кор карданда. хона проектҳои нав ҳамаш даруншон кушод шуда ки дарунш калон аст. 3 дар хона, ванна, кухни дар дурунош. хоб агар кадоми сумкати мегирад 120 000 сомонӣ аст, бо арзон мешавад, тариқи кредитам 1 сола тариқи қарз, яъне ки дода мешавад. агар шумо мошинам дошта бошед, мошинам қабул мекунанд. мошини шумо вобаста арзонай қиматай фарқ надорад, ба нархи бозор ҳисоб мекунанд. якум рақамошон аст, Вавилон кор мекунад позитсияни ва дуюми рақамошон Мегафон аст, инашам кор мекунад ва дар ин рақамошонам имо, WhatsApp пайваст доранд. боз ҳамин хел хонаҳо чанд намуд дига вариантҳо ҳам аст ки бо аинда арзоншам аст, бо аинда қиматша. хонаи тайёрша хоҳен тайёршам аст, хоҳен агар коробкашам аст ва бо дигар намудшам ҳаст. агар ки шумо хонахар ки бошед аз территорияи ами Ленинский район Рудаки, марамат дар ами рақамҳо занг занед, чанд намуд вариантҳо хона доранд ки ҳам сумаки арзон, ҳам 1 сола кредит. ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳанд. марамат тамос гиред. шашум квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, квартираи фурӯшӣ аз территорияи Душанбе дар Испечак, лаби роҳ да. лаби яъне ки роҳи главни да мега Испечак да, ҷои хуб да, сентр шуда. духонага квартира, дӯстони азиз, дар 10-ум ошиёна қарор дорад, 55 квадрати метр, бо об свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, яъне ки ҳамашон отдельни. ҳоҷатхона, ошхона, бадня ҳамаш отдельни.
лифт дорам, агар лифташ позитсияни кор мекунад ва обашам позитсияни ҳастад, ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% мега техпаспорт дорад, ремонташам замонавие. Ака дар дурни хона обшим ҳама чи дорад, неки нагуфтаям ки кадомаша қатиш метия наметия, иша ягон чи гуфтагӣ нестад. ҷойи хуб дар мегӯяд поёнда мағозаҳо обшим, яъне ки ҳама чи ҳастад бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. خب همگی با نرخ 350,000 سومانی فروخته میشد. با ارزانتر میتیم میگد این همینجا رقمشون مگافونه کار میکند. با کدام شما دوستان عزیز از تریتوریا دوشنبه اسپچاک لابی روحی کلون ده میگد در کار کی باشد این رقمشون کار میکنه. مرام دیگه معلومات چه از صاحبشون گیرین همه شرایطش مهیا میگه صاحبش. خب ما دالش نوارا دوام میدیم و دوستان عزیز کدام میتون اگر که خانه خر، کوارتیر خر، زمین خر کی باشن در کامنتر نویسین که از کجا با شما در کورای. فقط خواهش میکنم در واتساپ ایمون در تک کامنتر نویسین که از کجا میخریم ما یافته با شما البته پیشکش میکنیم. هفتم خانه فروشی نازی حولگی است دوستان عزیز. باید اگر خانه فروشی بوده که از تریتوریای رودکی لنسکی رایون در دهه دریاباد گفتگی است صاحبش خانه با کوارتیرم علیش میشود. 4 سوتیق زمین محصول دارد که 3 در خانه کردگی تیار است که یک آشخانه، یک بانیا، یک کلیدور، ремонтҳои замонавӣ кардагӣ. дӯстон азиз ки 4 сӯзами 3 дархона калидор ошхона байнамаш аделни. хай мо шутоби такрор кардем ки чанд бор хушрӯ фаҳмидем ки шумо яъне хушрӯ фаҳмед. хона обшим ремонтҳои беҳтарин кардаги проектҳои навкати бе ягон таъриф. дастрош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 240,000 сомонӣ бо арзонтара мешавад ва ба квартирам алиш мешавад. не ки нагуфтан квартира аз рӯдаки аз душанбе инаша нафтан ки аз куҷо бошад. хай вариантҳои худтона пешниҳод кунед. агар кадоме ки наличи сумкати мегирам мега арзонтар метем 240,000 бо арзонам мешавад. ин ҳамин рақамҳошон аст тсл кор мекунад. метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг зада бештар маълумотша аз соҳибашон гиред. фақат шумо дастгирӣ кунед, лайкотона гузоред ва чӣ намуд реклама ки доред дар мо роя кунед. мо фурӯш дар ҳамин хел мегузорем. лайко задан аз шумо ва хонаҳои нав мондан аз шумо. фақат дастгирӣ аз тарафи шумо. ҳаштум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. квартираи фурӯшӣ аз территорияи шаҳри бухтар яъне шаҳри хурғонтепа рӯпарӯи литсей туркӣ кривой. духонага квартира дӯстони азиз дар 5-ум ошина қарор дорад. 45 квадрати метр бо свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня аст. ремонтҳои замонавӣ кардагӣ ошхона баниямаш аделни. рӯпарӯи литсей туркӣ мегӯяд яъне ки кривой да мешавад. хай ҳамаи саунд рафта мешавад. ҳамаи саунд такси аст. ва бозори ҳоҷишарифам яъне бозори фаровонам вокзалам сомониям уқад дур нест. ҳамагӣ 1 километр 2 километр ҳамихе роҳ аст. нархи квартира мега 255 бо арзонтарам мекунем ва инамҷа рақамошон аст мегафон 255 бо арзон мешавад. ремонтҳои замонавӣ кардагӣ ҳамаи шароитош муҳайё аст. бисёри баъд такрор намекунем. марҳамат худато занг зада дига маълумотша гиред. дӯстони азиз то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.